дар шабакаҳои иҷтимоии Қазоқистон санади дасти ба даст шудааст, ки он бо пули калон қиморбозӣ кардани мансабдоронро ошкор мекунад. дар ин санад, ки бо имзои додситони вилояти Алмато Берик Адамов ба шабакаҳо роҳ ёфтааст, номи мақомоте оварда шудааст, ки кормандонаш дар қиморхона ё казино вақтхушӣ мекунанд. бохти мансабдорон дар бозии қимор зиёдтар аз маошу даромадашон будааст. онҳо дар ин бозӣ беш аз 5 миллиард танга мегузоштанд. дар миёни дуздорони қимор кормандони мақомоти интизомӣ, додгоҳҳо, вазорати дифоъ ва ҳатто хадамоти оҷонсии зидди фасод низ будааст. ҳолати пешомадаро набояд нодида гирифт ва зарур аст, ки ҳар як ниҳоди масъули давлат сарчашмаи дастрасӣ ба маблағҳоеро, ки хизматчиёни давлатӣ дар қиморбозӣ сарф карданд, таҳқиқ ва муайян кунанд. дурустии ин санадро дар додситони Қазоқистон тасдиқ карданд. мақомоти ин ниҳоди назоратӣ мегӯяд, сиёсати кадрӣ дар интихоби хизматчиёни давлатӣ ба тағйироти ҷиддӣ ниёз дорад. нашри санад дар бораи қиморбозии мансабдорон ба мавҷи изҳоротҳои расмии идораҳои давлатӣ рӯбарӯ шуд. дар бораи додрасҳо, яке аз онҳо соли 2020 ба далелҳои дигар аз кор хориҷ шуда буд. қарор шуд, ки додраси дуюм ҳам бо сабабҳои дигар аз вазифа озод карда шавад. додраси сеюм соли 2021 бо машварати комиссия оид ба адолати судӣ аз додгоҳи шаҳри Алмато ба як додгоҳи ноҳиявӣ фиристода шавад. дар пайи изҳороти додгоҳи олӣ хадамоти зидди фасод ҳам вокуниш кард. тафтиш муайян кард, ки яке аз афроди зикршуда корманди собиқи хадамоти зидди фасод аст, ки дар як минтақаи дигар кор мекард. ӯ замони бозӣ дар қиморхона дар як созмони шахсӣ буд. ҳолати дуюми ҳузури кормандони ин ниҳод дар казино ба гузарондани чорабиниҳои расмии фаврии ҷустуҷӯӣ аз рӯи маводи ба даст оварда вобаста аст. мақомоти дигари давлатӣ ҳам, ки номашон дар рӯйхати мансабдорони қиморбоз омадааст, талош карданд кормандони худро сафед кунанд. бархе гӯё ба ин ниҳодҳо рабт надоранд, бархе дигарро ҷазои интизомӣ интизор аст ва гурӯҳе ҳам гӯё аслан дар ин корхонаҳо кор накарданд. оҷонсии хадамоти давлатӣ ва вазорати корҳои дохилӣ ваъда доданд, ки ҳодисаро таҳқиқ ва муайян мекунанд, ки кормандони онҳо пул барои вақтхуширо аз куҷо ёфтанд. ҷомеашинос Айдос Иброҳим чанд сол боз бо афроде кор мебарад, ки шефта ва гирифтори қиморанд. дар миёни муштариёни ӯ шумори мансабдорони баландпояи қиморбоз ҳам кам нест. ба ақидаи ин мутахассис, ин мушкил сабабҳои равонӣ дорад. мансабдорони давлатӣ барои вақтхушии худ қиморбозиро беҳтар аз майзадагӣ медонистанд, зеро таъсираш ба зоҳиру обрӯи онҳо нонамоён аст. Поехал я куда-нибудь отдыхать. барои мисол, ман ба ягон ҷо барои истироҳат меравам ва мехоҳам бисёр бинӯшам. вале ин ба ман мумкин нест. чаро? мардум қабул надорад аз нигоҳи онҳо ман бояд истироҳат накунам. яъне аслан кормандони давлатӣ ҳамеша дар ҳолати изтироб қарор доранд. ин фишорро онҳо бояд дар куҷо берун созанд? дар ҷое ки онҷо касе туро ошкор намекунад. ягон казино намегӯяд, ки масалан ман ба онҷо меравам. Ни одно казино никогда не скажет вам, что я туда хожу. ба бовари равоншинос, роҳи шифои мӯътадони қимор ҳам мисли майзадагӣ ва нашармандӣ аст. қабл аз ҳама худи одам бояд ба тағйири шеваи зиндагиаш омода шавад. дар акси ҳол тамоми талошҳо бенатиҷа хоҳад буд.